тайёраи Ил-76 ҳомили кӯмаки башардӯстонаи Узбекистон баъд аз зуҳри 8 май дар фурудгоҳи Душанбе фуруд омад. барои дарёфти ин кӯмаки башардӯстонаи тиббии Узбекистон ба Тоҷикистон, ки барои муқобила ба коронавирус ва табобати маризони гирифтори бемории COVID-19 ироа шудааст, муовини аввали вазири тандурустии Тоҷикистон ва сафири Узбекистон дар Тоҷикистон омада буданд. афроде ки ин кӯмакро ба Тоҷикистон расонида буданд ва низ табибонеро ки барои кӯмак ба ҳамтоҳои тоҷики худ омада буданд, ба хотири эҳтиёт на бо нону намак, балки бо маводи безараркунанда истиқбол карданд. Сегодня же мы получаем гуманитарную помощь. имрӯз мо ёрии башардӯстонаи тиббиро иборат аз 10 адад дастгоҳҳои нафасдиҳии сунъӣ, маводи доруворӣ ва василаҳои ҳифозатии фардӣ дарёфт кардем. ман умед дорам ки ин воситаҳои тиббии дастрасшуда барои табобати сокинони кишвари мо мерасад. Эти средства, они будут направлены на оздоровление нашего населения. ин дуввумин кӯмаки башардӯстонаи Узбекистон ба Тоҷикистон пас аз оғози пандемияи коронавирус дар ҷаҳон аст. моҳи апрел барои ҷилавгирӣ аз вуруди коронавирус ба Тоҷикистон, ин кишвари ҳамсоя 18 вагон маводи ғизоӣ аз ҷумла орд, василаҳои тиббии муҳофизатӣ ва безараркунанда, инчунин маводи тиббӣ кӯмак карда буд. ин бор бар изофаи молу маводи тиббӣ, Узбекистон ҳамчунин 8 нафар табибонашро барои кӯмак ва табодули таҷриба ба ҳамтоҳои тоҷики худ фиристодааст. Мы можем организовать телемедицину, видеоконференции. И вот с нами приехали специалисты. мо метавонем барномаҳои тиббии телевизионӣ, видеоконференсия баргузор кунем. барои ин ҳамроҳи мо мутахассисони иммунолог, сироятшиносҳо, анестезиолог, реаниматологҳо, пулмонологҳо омадаанд. мо ба қадри имкон кӯшиш мекунем ки таҷрибаи худро бо ҳамтоҳои тоҷики худ дар миён гузорем ва якҷоя ба ин маризӣ пирӯз шавем. Постараемся поделиться своим опытом и вместе перебороть это недуг. ҳанӯз гуфта нашудааст ки ин гурӯҳи табибони узбек дар кадом бемористонҳо корро шурӯъ мекунанд. ҳамчунин маблағи умумии кӯмакҳои тиббии расидаи Узбекистон ба Тоҷикистон гуфта нашуд. қаблан барои муқобила ба коронавирус Озарбойҷон, Ҳиндустон, Русия, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Чин ва чанде дигар аз кишварҳову созмонҳои байналмилалӣ кӯмакҳои башардӯстона ироа кардаанд.